салом бинандагони арҷманд, дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи пуштибонии Рустами Эмомалӣ аз сиёсати Чин дар Тайвану Шинҷон, шурӯъи мурофиаи як муҳоҷири тоҷик дар Русия, ки 10 мошини гаронро оташ задааст, муваққатан аз кор мондани фурудгоҳҳои Внуково, Домодедово ва Шереметьевои Москав, омодагии Трамп ба ҳабси шартӣ ва хабарҳои дигар мегӯем. шаби гузашта нерӯҳои Русия шаҳри ҷанубии Запорожьеро ҳадаф қарор доданд. Рӯзи 22 август Анатолий Куртев, дабири шӯрои намояндагони ин шаҳр, гуфт ҳамлаи Русия зарари молӣ расонидааст. Ба гуфтаи ӯ 4 бино зиён дидааст. Дар ҳамин ҳол вазорати мудофиаи Русия субҳи рӯзи сешанбе хабар дод, ки пойгоҳҳои зидди ҳавоии ин кишвар 4 ҳавопаймои бесарнишинро дар ҳарими ҳавоии вилоятҳои Москав ва Брянск хунсо карданд. дар суҳбат бо хабарнигори Reuters, сокинони як бино истиқоматии шаҳри Красногорски вилояти Москав гуфтанд, ки онҳо аз садои таркиш ва шикасту рехти шиша бедор шуданд. ба қавли онҳо, бино ва мошинҳои сокинон аз пораҳои бесарнишин зарар диданд. яке аз сокинон гуфт, ки то ҳол ба худ наомадааст ва аз бехатарии оилааш нигарон буда тасмим гирифтааст барои муддате ба ҷои амнтар кӯч бандад. хабаргузории ТАСС-и Русия иттилоъ дод, ки субҳи 22 август фурудгоҳҳои Внуково, Домодедово ва Шереметьевои Москав муддати парвозу нишасти ҳавопаймоҳоро мутаваққиф карданд. дар шаҳри Новосибирски, Русия, дирӯз мурофиаи додгоҳии як шаҳрванди Тоҷикистон шурӯъ шуд. Қосимҷон Ҳоҷибоевро додгоҳи ноҳияи Заелцевский бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноя, аз ҷумла дуздӣ ва барқасдона хароб кардани моликияти бегона ба ҷавобгарӣ кашидааст. назари худи Ҳоҷибоев ё наздиконаш феълан дар даст нест. вале дар шарҳи иттиҳоми додгоҳ расонаҳои маҳаллии Новосибирск навиштанд, ки Ҳоҷибоев аз шароит ва маоши кораш дар як дачаи сокини маҳаллӣ норозӣ буд. дар парванда гуфта шудааст, ки Ҳоҷибоев бар асоси созиши лафзӣ бо кордиҳандааш кор мекард ва чун ҷон ба лабаш расида буд, 9 феврали имсол дари гаражро боз карда яке аз 10 мошини дар он ҷо истодаро бо бензин оташ зад. дар натиҷаи сӯхторе, ки ҳамаи мошинҳову гаражро фаро гирифт, ба маблағи 123 миллион рубл зарари молӣ расонида шуд. мошинҳои гаронарзиши навъи Mercedes Benz, Bentley, Porsche, Toyota Land Cruiser ва дигарҳо моли як ширкатдори мусобиқаҳои автомобилронӣ Дмитрий Матвеев будааст. дар мулоқоти раиси маҷлиси олии маҷлиси миллии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ва раҳбари парлумони Чин Ҷао Леҷи дар Пекин шоми дирӯз ӯҳдадорӣ ба ҳамкориҳои наздик ва тақвияти эътимоду ҳамкорӣ дар бахшҳои стратегӣ байни ду кишвар баён шуд. ба навиштаи хабаргузории Синхуа, раиси парлумони Чин аз Тоҷикистон барои пуштибониаш дар масоили мавриди нигаронии Пекин, аз ҷумла дар робита бо Тайван, Шинҷон, Ҳонг-Конг ва масоили ҳуқуқи башар изҳори сипос кардааст. Рустами Эмомалӣ гуфтааст, ки Тоҷикистон ба сиёсати чини воҳид пойбанд аст. дирӯз инчунин мулоқоти мақомоти баландпояи дигари Тоҷикистону Чин барпо шуд. аз ҷумла бар асоси як созиши нав, Чин барои сохтмони як толори конферансу ҷаласаҳо дар ҳукумати Тоҷикистон $2 миллион тақдим мекунад. дар сохтмони як роҳу 4 эстакада дар Душанбе ва ҳам босозии роҳҳои пайвасткунандаи Тоҷикистону Чин дар қисмати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ёрӣ мерасонад. ҳамкориҳо бо Чин, ки барои Тоҷикистон хусусияти стратегӣ дораду Пекин қарздиҳандаи асосии Душанбе ба ҳисоб меравад, барои Душанбе хеле муҳим дониста мешавад. сафари нахустини Рустами Эмомалӣ, раиси маҷлиси миллӣ, шаҳрдори Душанбе ва писари президенти Тоҷикистонро нозирон бештар чун як сафари муаррифии ӯ ба ҳайси вориси эҳтимолии курсии раҳбарии Тоҷикистон арзёбӣ мекунанд. эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзи Никанон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаётӣ. Дональд Трамп, собиқ президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, гуфт, ки бояд $200,000 маблағро ҳамчун васиқа ба додгоҳ бидиҳад, то ки дар давраи мурофиаҳои додгоҳӣ дар озодӣ бимонад.
чунин муомила ахиран бо раиси додгоҳе дар ноҳияи фултони аёлати ҷорҷия ба даст омад. Трамп ва 18 ҳамкори дигараш дар тавтея барои бекор кардани натиҷаҳои интихоботи раёсатҷумҳурӣ дар аёлати ҷорҷия дар соли 2020 гумонбар мешаванд. додрас аз Трамп тақозо кард ки даст аз тарс додани шоҳидон ва монеъ шудан ба кори додгоҳ бикашад. бар асоси як созиши миёни Трамп ва додрас рӯзи панҷшанбе ӯ расман ҳабс мешавад. аз ҷараёни маъмулии сабти гумонбар дар ҷиноят мисли аксу изи ангуштгирӣ мегузарад ва ҳамон замон шартан озод мешавад. Трамп ки талош дорад дар интихоботи соли 2024 ҳам номзади ҳизби ҷумҳурихоҳ гардад, дар 4 мавриди нақзи қонунҳои Амрико гумонбар дониста мешавад. агентии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон гуфтааст, аз аввали соли ҷорӣ 44 мавриди фаъолияти якҷояи хешовандон дар сохторҳои давлатиро ошкор кардааст, ки аксаран ба соҳаҳои маърифу тандурустӣ иртибот дорад. вале тавре мунаққидон мегӯянд, ин банди қонун интихобан иҷро мешавад, чун вайрон шудани қонун дар баландтарин сатҳи ҳукумат ба мушоҳида мерасад. дар ин бора дар барномаи ахбори озодӣ имрӯз гузориши муфассал нашр мешавад. ва акнун қурби асъор барои имрӯз 22 август он гуна ки Бонки Миллӣ таъин кардааст. 1000 рубли русӣ имрӯз 116 сомонию 50 дирам, $1 амрикоӣ 10 сомонию 96 дирам ва 1 евро 11 сомонию 95 дирам таъин шудааст. ин буд сархати чанд хабари соат. 4 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ вомехӯрем.